акнун дӯстони азиз қисмати финалӣ фаро расид. Яке аз паҳлавононе ки мо дар бораш барои шумо маълумот додем, ин ҳанамун Додов аст. Орифҷон Додов паҳлавон аст. Аводии Рашт паҳлавоне ки дар гӯштини миллӣ, дар гӯштини самбо, ҳамчунин дар мусобиқаҳои осиёӣ хеле хуб дарахшидааст. Ин паҳлавони ҷавони тоҷик ҷусту чолокона гӯштин мегирад. Аммо рақиби ӯ Исоқзода аст. Исоқзода яке аз паҳлавононест ки Ҳусейн аст. таҳти роҳбарии Шералӣ Бозоров, чӣ тавре ки дар боло гуфтем, онарашро нишон медиҳад. ва ин паҳлавонест ки Боқиев, анамон Ёқубҷон Боқиевро шикаст дод ва ҳоло қисмати финалӣ вазни то 66 кило аст. дӯстони азиз, набарди паҳлавонон барои ба даст овардани нишони тиллоӣ аст ва ҳоло шурӯъ гардид. Додов киманои сафед ба бар кардааст ва ин талош бале барои аллакай барои ба даст овардани нишони биринҷӣ талош гузашт. аллакай барои ба даст овардани нишони биринҷӣ ба анҷом расид дар вазни 66 кило. ҳоло боқӣ мондааст вазни 73 кило. ин вазни 66 кило аст. На фақат дар ин ҷо ду ҷуфт буд барои ба даст овардани нишони биринҷӣ, яке дар дигар татами буд ва дигараш дар дигар татами. ва Додов ҳоло чусту чолокона аз қисмати дигар мегузорад, ба хотире ки гӯштини миллӣ, гӯштини самбо, гӯштини ҷудо дар ҷумҳурии Тоҷикистон рушд ёфтааст. бахусус дар шаҳру навои тобеи марказ дар вилояти Хатлон мегӯем, мо навакак дар ноҳияи Ёвон будем ки дар он ҷо дӯстдорони гӯштини миллӣ, гӯштини самбо, гӯштини ҷудо ҳам хеле зиёд аст. хеле мусобиқаҳои муҳташам бахусус аз ҷониби яке аз мардони гӯштинпарвар, аз ҷониби Баҳриддин Ҷурахонов дар ноҳияи Ёвон мешавад. ана акнун ин партофтиро ипо нишон доданд. ана ин паҳлавон чеҳраи навин аст. Исоқзода Ҳусейн, Исоқзода Ҳусейн, шогирди Шералӣ Бозоров дар вазни 66 кило ба гирифтани нишони тилло мушарраф мегардад. ана ин чеҳраи навин аст. аммо барои Орифҷон Додов низ баромадан ба ин қисмат кори осон набуд. мо ба ҳунари ҳарду Ҳасан мехоҳем. ин ипон аст. ин ипон аст. ҳарчанд сурат пасттар буд, аммо ипон буд. чун дар бораи гӯштини миллӣ, гӯштини самбо гуфтем, дӯстони азиз, ёдрас шудем ки Шералӣ аз паҳлӯи дигар кафкӯбӣ мекунад.